ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 63-ум микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф мосички 6-ум микрорайон ва рост роҳ ба сӯи Саховат ва аз ин тараф роҳ ба сӯи автоцентр ва бозори Корбон. Помещение фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар ман амин бинои зебо, бинои новостройка ҷойгир аст. Дар якум ошунаш ман амин ҳамаш фурӯш мебошад дӯстони азиз. Помещение фурӯшӣ 630 метри квадратӣ мебошад. Метавонед дар умум ҳамашро харидорӣ кунед ё ин ки алоҳида аз 100 метри квадратӣ боло харидорӣ кунед дӯстони азиз. бениҳоят варианти хуб аст. фурсатро аз даст натиҳед. бисёр баъд гап мезанем. дӯстони азиз, помещение фурӯшии имрӯзамон дар умум 630 метри квадратӣ мебошад. як ошона метавонед ҳамаи ҳамин 630 метри квадратиро харидорӣ кунед барои тиҷорати калон ё ин ки метавонед дӯстони азиз алоҳида харидорӣ кунед. аз 100 квадрат боло метавонед харидорӣ кунед дӯстони азиз. помещение дар минтақаи хуб ҷойгир аст, назди раҳи мошингард, лаби душанбинка, наздикии Саховат мебошад. 63-ум микрорайон. дар наздикии ин бино якчанд мактаб, садик ва дигар чизҳои даркорӣ ҳаст. минтақаи бениҳоят серода мебошад. худи биноам бинои бениҳоят калон аст, як маҷмӯи истиқоматии калон ва ҳамаи мардум аллакай зиндагӣ доранд. помещенияро ҳозир як абзор мекунем, ҳамаашро мегардем, нишон медиҳем дӯстони азиз. баъд аз он нархашро эълон мекунем. маҳрамат, чӣ хеле ки дидем дар ин ҷо мо дари даромад мебошад. даромадем. ин тарафи рост, ин бошад тарафи чап. марҳамат дӯстони азиз. аҳамияти ин потолокҳо чӣ қадар баланд ҳастанд. қисм ба қисмам мефурӯшанд дӯстони гиромӣ. яъне метавонед аз 100 метри квадратӣ зиёд як қисми алоҳида ин помещенияро харидорӣ кунед ва барои тиҷорати худ истифода баред ё ин ки ба иҷора според дӯстони азиз. минтақаи хуб аст, минтақаи серода. инҷо дута дари даромад. ин тарафи рост дӯстони азиз боз як дар дорад. дар ин ҷо як ҳуҷра, дуюм ва сеюм дӯстони азиз. умедвор ҳастам дӯстони азиз ки тасаввур карда тавонистоин чӣ қадар помещения калон аст. тарафи рост, тарафи чап дар умум 630 метри квадратӣ мешавад ҳамашро харидорӣ кардан ё ин ки аз 100 квадрат боло алоҳида харидорӣ кардан. нархи 1 метри квадратӣ $750 мебошад дӯстони азиз. фурсатро аз даст натиҳед. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони гиромӣ. бинои навсохт, новостройка, аллакай буд шудагиай бино дӯстони азиз. мардум зиндагӣ доранд назди раҳи мошингард. ҳама трезош раҳи мошингардро нигоҳ мекунад. метавонед дӯстони азиз барои тиҷорататон харидорӣ кунед ва маркази тиб, стоматология, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи масоилаи сохтмонӣ, оптика, аптека ё ин ки дигар намуд тиҷорати худро оғоз кунед ё ин ки ба иҷора супориду ҳар моҳ маблағи хубро ба даст оред. марҳамат дӯстони азиз, вариантҳо зиёд ҳастанд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.